салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. чӣ хеле ки мебинед ҳолам овозои ман ҳаме хел ҳаст. имрӯз 22 ноябр. имрӯз ман каме хестам ва гуфтам ки хонаҳои ҷамъу гир кунам, хӯрок пазам. дар инҷо мана гӯшт кати пиёз сурх шудестан, картошка ва гӯшт тайёр мекунам. рости гап мехостам ош тайёр кунам, лекин вай ҳозир хӯроки сахт умуман намехоҳам, ягон авқати суйуқак мехоҳам, лекин бохай картошка кардам, гуфтам он қадар сахт нест. берун 0 дараҷа, беҳад ҳаво хунуки ях. ман ҳозир музурка рафтам, омадам, маҷбур шудам буромадам. берун беҳад ҳаво яхай ки амхел дастам да як сатил дастам амхел ях кардак. умуман нафас кашида намешавад беруна, барои ки амин нафас мекашам хел хунуки ях. бо мана чӣ хеле ки мебинен шамол барфои чанд рӯза задаги бинен то ҳол истод янам хел ях карда. беҳад ҳаво хунук. авай кӯдака бинан таги як футболка бо дасташ ду бахлашка лимонад дар ҳамин зимистони хунук. ва ин субҳи саҳар ман хестам, чӣ хеле ки дина диден дадам картошка ва хеле сабзавот овардан гӯем. ва пеши дарда будан ман гуфтам сармон назанад, чо бо 70 сомон харидам ман вай картошкаҳоя намедонам чанд кило умуман гӯем, ҳамин 70 сомон доштан ҳамаш. хуб вай картошкаҳоя ман чӣ кор кардам? инҷода якта коробкаи манин духовка буд ва даруни ин коробкада манин коғазо буд. ман коғазои мусор намепартомам, хел ҷамъ мекунам ва коғазхарак мебиёд мефурӯшем шо нагӯем. ва баъд даруни ҳамин коробкада мон пиёзое оварда мондам як тарафашта ва як тарафи дигашта картошкаое андохтам. ба фикрам картошкаи 3,5 сомонӣ ё ки 3 сомонӣ харидан, ба фикрам 3,5 сомонӣ харидаги аста картошкая. пиёз бошад 2,5 сомон шуда гуфтан. вақте ки ман дар харидани ин пиёзоя як линчаша 35 сомон ё ки 30 сомон харидам. ва сабзию шалға ман низ дар ҳаминҷа мондам шуда. бо ба фикри ман коробка нахстарай оқа сармошо намебарад ва ин ду тараф деволай ба фикри ман он қадар хунук нест инҷа. барои ҳамин ҷа оварда мондам шуда. ва орд низ чӣ хеле ки мебинен камака каш мондаги ҳастай. ман саҳари каме хамир кардам, зувола гирифтам, мехоҳам зуволаи самуса гирифтам, морозилникда монам тайёр карда гӯем. ва ҳозир мондагиша вай мекунам, мондагиша сатилда мегирам. ва ҳозир бо мехоҳам хамири як пирог гирам ва баъд мондагиша ман ин сатилда мегирам. ман ин бак холӣ шуда буд пурам, имрӯз шуштам тоза кардамша ва бака пури об мекунаму баъд чанд қа мебарад гӯем. сатил холӣ мешавад, ҳамун сатил орда меандозам, мемонам, орд тамом мешавад. анамехел ман инҷа бинен ака хамир аст явуш ай сарафан даст дада бинен. хай вай чӣ мегӯянд, ин зуволаҳоя ҳозир зуволаҳоя тинук мекунаму равғани гов кати мемолам шуда ва печонда мемонам морозилникда истад. кайон вақте ки дар кор шавад мегирамам хел самбусаи тайёр мекунам. ва ин тавораи кӯдако инҷа дуровардиан ай балкон чӣ мегӯянд. хонаҳоя имрӯз рост гап мехостам уборка кардан, лекин накардам. чӣ хеле ки мебинед ҳамаҷо титупид. барои оне ки гуфтам аввал имрӯз хӯрок тайёр карда монам, ҳама кoro яъне пухту пазу ҳамин чизоё карда монам ва баъд уборка мекунам. баъд якбор ҳамаҷои бо тоза карда мебурам. ҳамин хӯрок набуд асос гӯем. ва мехостам бо як пирог тайёр кунам ва ҳам зувола тунук кардан мехостам, барои он ки кухнида тунук карда намешавад, унҷо яхай хонада тунук мекунам дастархон партофта. барои ҳамин гуфтам беҳаминам ягон орд порт мерехтагист. баъд пагоҳ ё ки агар ки тезтарак шавам бегоҳӣ якбор пурра палисос карда мебурам. ман ин мевагиҳои инҷо оварда мондам ки то ки гармак истанд кухнида яха ва пришепкаҳоя унҷода тит кардия. ман намехел тамошобинони гиромӣ, имрӯзи дароз намехел аҳвол мода. хуб тамошобинони гиромӣ, ман имрӯз чӣ хеле ки гуфтам пирог мекунам. мана пирог тайёр шуд.
беҳад бамаззашта ростига ман хел якум бор кардам хел рецепт кати гӯям ҳозир ҳама хел мондагӣ ки як тиша гирегар ҳамаш чапа мешад барои ҳавай ман хел нишон додистам беҳад мулоими хушрӯшдаги варени зардолу кати варени зардолу кам доштам барои ҳамин бинен кам аста ва чӣ хел рецепт кати кардам ҳама хел оддӣ бе ягон чи вай сливочное масло тухм шакар разрыхлитель тамом дига ягон чи наандохтам шаб ва болоша низ ҳама хел сливочное масло вай кардаму неки хел хамираша сахтарак ки мана чӣ хеле ки мебинен орд барин ҳама хел карда пошидам ки то ки хушрӯ мешавад гуфтам ки неки он қадар манда маъқул нашуд барои ки ҳама хел майда мекунӣ ҳозир барои он ки вақте ки мебурӣ мегириш ҳам хел мерезад ҳамаш барои хушрӯгӣ беҳад хушрӯ барои кӯдаки майда дошта бошӣ вообще неудобно як сок кӯдако додам бовар кунед ҳама ҷоям хел пури мағзи нон шуд барои ҳамин гуфтам ки дафъаи дига ҳам хел болошта якта дига слой хамир мекунам мемонам нахстараи хамири тунука гӯем хамири тагаш гӯем хамири тагаш бошад тамошобинони гиромӣ беҳад бамаза шудагаам хел мулоими хушрӯи нағз шудагӣ ки беҳад манда маъқул шуд хамири ман амин тагаш хел хамир кати ман якум бор тайёр кардам барои ҳамин беҳад хел мулоими нағз шудаги хамири тагаш ана мехел ҳозир ман ин рӯғани гов мана мехел гирифтамша мехом об кунаму зувола тинук кунам ҳозир хаем кӯдако нам нилуфар бедор шуд сиёвуш хобай соат 4 шуд усто омад мана ин дар гӯем вай буд газе будак мана хаем исто нилуфар диден чӣ хел сахташ када мана бинен вай поёнаш хушрӯ маҳкам намешуд ягӯям вақте ки хел мекардӣ то ҳол биненам хел мегӯӣ ки кушодаги вақте ки ба дасташа хел тарафи боло мекунӣ баъд пурра мана хел сахт маҳкам мешавад чӣ хеле ки мебинед кушода намешавад нест поёнаш пешвақт ба ҳазор кушода мешуд ам хел хунукӣ шамола ҳамин тарафам хел ҳис мекардӣ ҳозир бошад хайрат нақз ман то ҳол опур кардистам ва усто омадагӣ буд ман зуволатину карда наметонистам чӣ кор кардам гӯен ами хонаи кӯдако бовар кунед хел ҳамаи игрушкаҳо титпит будак чӣ хеле ки мебинед ман ҳозир ҳамаашро ҷамъ кардаму ҳамаашро ҷобаҷо кардам ва ҳозир скотч мекунем шуна маҳкам мекунем ҳама игрушкаҳо тамом дига бе игрушка тамома кӯдако ки шикастаина ҳама чиза сиёвуш шикастаи нилуфар не ман гӯем ам хел ва дига игрушкаҳошу наметиям гӯем инои ҳамаша ҷамъ карда баландида мемонам барои он ки ҷое ки қадам намонӣ лега ҳай почута мезанад ҳозир уже гӯем пурра дилшонда задагӣ ҳай ҳамин лега кати ҳамон ваё барои ҳамин ҳамаша ҷамъ мекунам бас хуб тамошобинони гиромӣ анамехел бо каме дигар рӯғани гов зиёдӣ кард барои як зувола ё ду зуволаи дигар мерасад ба фикрам сиёвуша вай накард ман инҷа 4 зувола гирифтагӣ будам ҳар як пакетчада 10 таия 20 40 60 шудаги ровно 60 шуд гӯем ана мехел ман ҳозир инои ҳамаша бурдам морозилникда мемонам тамом мехелам ҳозир ҳама ҷои ҷамъ мекунаму ва якбора уҷуд мекунем ҳамин кати тамом ана мехел тамошобинони гиромӣ биёен ҳамин кати ҳамихел хайрхуш кунем то пагоҳа барои он ки ман ҳозир хела серкор телефон зарядаш тамом шудааст барои ҳамин хостам хайрхуш кардан ана мехел тамошобинони гиромӣ хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.